ватани ман тақрибан 10 миллион аҳолӣ дорад ва ман аввалин ҷанговари UFC аз Тоҷикистон ҳастам. 25 соат парвоз доштем то инҷо расидан. 93% кишвари маро кӯҳҳо ташкил медиҳанд. ҳоло 22 сол дорам ва аз байни ин ҳама одам ман аввалин ҷанговари UFC гардидам. худи ҳозир дар кишвари ман соат 2 ё 3 шаб аст, вале дар ҳамин соат миллионҳо одам дар стадионҳо ҷамъ омада Нурулло гуфта истоданд. Худ аллакай фахр аст.